дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. самимона табрик карданд. занги телефонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Шавкат Мирзиёев. вазъият душвор аст. Лукашенко ҷузъиёти гуфтугӯ бо пешвои миллатро ифшо кард. рӯз ва макони баргузории идҳои каду, харбузаву тарбуз ва ангур маълум шуд. афзоиши нархи маводи сӯхт ва нигаронии донишҷӯён аз эҳтимоли болоравии роҳгиро. аз 140 то 170 доллари амрикоӣ ширкати ҳавопаймоии Ӯзбекистон нархи парвозҳояш ба Русияро боз ҳам арзонтар кард. ҷумҳурии Ӯзбекистон қабули паноҳандагонро аз Афғонистон рад кард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамтои ӯзбеки худ Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. хабар медиҳад котиботи президенти мамлакат. дар оғози суҳбат пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон, дӯст ва дар симои ӯ бародарони ӯзбекро бо ҷашни таърихӣ 30-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ самимона табрик карданд. дар ин замина президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастовардҳои бузурги ҷумҳурии Ӯзбекистонро таи солҳои сипаришуда дар роҳи рушди устувори иҷтимоию иқтисодӣ, таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ ва шукуфоӣ зикр карданд. зимни суҳбат ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии стратегии Тоҷикистону Ӯзбекистон, инчунин якчанд масъалаҳои мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалиро бо таваҷҷӯҳ ба вазъи имрӯзаи Афғонистон баррасӣ намуданд. ҳамчунин масоили омодагӣ ба саммити қарибулвуқӯи созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо қарор гирифт. президентҳо ҷонибдории худро аз густариши минбаъдаи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои созандаи Тоҷикистону Ӯзбекистон бар манфиати халқҳои ду кишвар ҳам дар заминаи дуҷониба ва ҳам бисёрҷониба тасдиқ карданд. президенти Беларус Александр Лукашенко бо сафири Тоҷикистон Маҳмад Шариф ҳақдод мулоқот кард. хабар медиҳад Билта. зимни муколама Лукашенко дар бораи он чизе суҳбат кард, ки дар гуфтугӯи телефонӣ бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баррасӣ шуда буд. тӯли ним соат ӯ ҳамчун дӯсти наздик дар бораи вазъи Афғонистон суҳбат кард. зимнан бисёр маълумоти нав мавҷуданд, ки на дар расонаҳо шунида мешаванд ва на дида мешаванд, қайд кард президенти Беларус. ӯ афзуд, ки вазъ дар Афғонистон ва марзи Тоҷикистон бисёр ҷиддӣ ва муташанниҷ аст. Лукашенко инчунин ба таври алоҳида қайд кард, ки бинобар дарозои сарҳад бо Афғонистон онро тақвият додан лозим аст. гузашта аз ин барои ин Тоҷикистонро бо аслиҳаи муосир муҷаҳҳаз кардан лозим аст. роҳбари Беларус афзуд, ки ҷониби Тоҷикистон нисбат ба ҳама ҷумҳуриҳои дигар ва ҳатто назар ба Иёлоти Муттаҳида, ки контингенти онҳо мустақиман дар Афғонистон ҷойгир аст, маълумоти бештар дорад. Лукашенко хотиррасон кард, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон метавон гуфт, ки дар тӯли 10 солаҳо аз рушди бениҳоят хатарноки вазъ дар Афғонистон ҳушдор медод ва дуруст баромад. вазорати кишоварзии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки идҳои каду, харбузаву тарбуз ва ангур санаи 5 сентябри соли равон дар боғи ботаникии Тоҷикистони шаҳри Душанбе баргузор мекардад. иттилоъ додааст дафтари матбуоти вазорат. бо мақсади таъмини иҷрои ҷадвали баргузории фестивал, намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021, ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ гардидааст, санаи 5 сентябри соли ҷорӣ дар боғи ботаникии Тоҷикистони шаҳри Душанбе иди каду, иди харбузаву тарбуз ва иди ангур баргузор мегардад. хабар медиҳад манбаъ. гуфта шудааст, дар чорабини мазкур намоиш ва фурӯши навъҳои гуногуни каду, тарбуз, харбуза, ангур ва маҳсулотҳои кишоварзӣ ба намоиш гузошта мешавад. ҳамзамон манбаъ илова кардааст, ки дар ин чорабини инчунин намоиши хӯрокҳои аз ин маҳсулотҳо омода шуда, гӯшаи тавсиядиҳии олимону мутахассисон, намоиши навъҳои дастовардҳои илмӣ, қисмати фарҳангӣ ва тақдими ҷоизаҳо ба фаъолони соҳа дар назар аст.
донишҷӯён мегӯянд нархи хонаҳои иҷора дар шаҳри хуҷанд дар муқоиса ба соли қаблӣ тағйир ёфтааст ва агар нархи роҳгирои автобусу микроавтобусҳо низ баланд шавад, онҳо ба мушкили сахти иқтисодӣ дучор мешаванд. мирзо наби, донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафуров мебошад. ӯ дар суҳбат ба Ахбори Тоҷикистон иброз намуд ки ба фарқ аз соли гузашта нархи хонаи иҷора боло рафтааст. мо ҳамроҳи 4 ҳамдиҳамон дар хонаи якҳуҷрагӣ дар хуҷанд зиндагӣ мекардем ва моҳона 500 сомонӣ иҷора пулӣ медодем. имсол соҳибхона пеш аз он ки калиди хонаро ба мо диҳад, дар бораи нарх гап зад ва гуфт ки ҳама чиз гарон шудааст ва нархи иҷораи хона 600 сомонӣ аст, гуфт донишҷӯ. дар шаҳри хуҷанд 6 донишгоҳу донишкада ва омӯзишгоҳҳо мавҷуд буда, дар онҳо ҳудуди 50 000 донишҷӯ таҳсил мекунанд. аммо донишгоҳҳо то кунун ба таври қобили мулоҳиза хобгоҳҳо надоранд ва аз ин лиҳоз бисёриҳо солҳои таҳсили донишгоҳиро дар хонаҳои иҷоравӣ сипарӣ мекунанд. аксар донишҷӯёни хуҷанд дар бораи гароншавии нархи хонаҳои иҷоравӣ таъкид мекунанд. равшан дигар аз донишҷӯёни шаҳри хуҷанд мегӯяд, аз он бим доранд ки дар пайи болоравии нархи маводи сӯхт, агар нархи роҳгирои микроавтобусҳо ҳам тағйир ёбад, ба ҷайби беин ҳам хароби донишҷӯён зарба хоҳад зад. масофаи миёни донишгоҳ ва хонаи мо хеле зиёд аст ва пиёда тай кардани он вақти зиёдро мегирад. аз ин сабаб мо ҳар рӯз барои хизматрасонии нақлиёт 3 сомонӣ сарф мекунем. агар боз нархи роҳгиро тағйир ёбад, харчи мо боз ҳам зиёдтар мешавад, иброз намуд донишҷӯ. дар ҳоли ҳозир қимати роҳгиро барои дохили шаҳр 1.5 сомонӣ аст. арзиши газимое, бензин ва сӯзишвории дизелӣ умдатарин маводи сӯхт дар шаҳру навоҳии вилояти суғд назар ба 2 ҳафтаи қаблӣ аз 30 то 50 дирам боло рафтааст. тибқи нархномаҳои нав ки нуқтаҳои таъмингоҳҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри хуҷанд ва дигар навоҳии суғд нашр намуданд, нархи бензини нави АИ 95 10 5 сомонӣ, АИ 92 10 сомонӣ, газимое 8 5 сомонӣ ва сӯзишвории дизелӣ ба 9 3 сомонӣ баробар аст. болоравии нарх дар муқоиса бо аввали соли ҷорӣ, дар мисоли газимое 3 сомонӣ ва сӯзишвории дизелии бензин аз 3 то 3.4 сомонӣ ё аз 45 то 48% баланд шудааст. роҳбарони ширкатҳои чаканафурӯшӣ болоравии нархро аз болоравии нархи воридоти он зикр мекунанд. ёдрас мешавем ки ҷумҳурии Тоҷикистон маводи сӯхтро аз хориҷа, аз ҷумла аз кишвари Русия ва Қазоқистон ворид мекунад. ширкати ҳавопаймоии O'zbekiston ҳавои yo'llari хабар дод ки аз 3 август парвозҳо байни шаҳрҳои O'zbekistonu Русияро дар шакли экономи пурра, яъне бидуни толори бизнес класс дар ҳавопаймо бо нархҳои хеле арзонтар шурӯъ кардааст. дар парвози якумаш хадамаи O'zbekiston Airways Express 22 муҳоҷири меҳнатиро аз Тошкент ба Москав ҳатто бепул бурдааст. дар умум нархи парвозҳо тавассути ин хадама барои як тараф аз ҳудуди 1.5 миллион сӯм, тақрибан $140 ё худ 1700 сомонӣ сар шуда то 1.7 миллион сӯм, яъне $160 амрикоӣ ё ҳудуди 1900 сомониро ташкил медиҳад. барои чиптаи дутарафа нархҳо боз ҳам арзонтар буданд, аз 2.8 то 3.1 миллион сӯм, яъне баробар аст ба $270 то $300 амрикоӣ. ҳоло нархи парвоз аз фурудгоҳи Душанбе ба Русия аз $500 сар мешавад. дар ин бора bomdod.com иттилоъ медиҳад. ҷумҳурии O'zbekiston паноҳандагонро аз Афғонистон дар қаламрави худ қабул намекунад. дар ин бора намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ Юсуф Кобулҷонов хабар дод. қаблан дар вазоити ахбори омма хабарҳои пахш шуда буданд ки O'zbekiston омода аст марзҳояшро барои мардуми гурез аз режими Толибон дар Афғонистон боз кунад. ба гуфтаи Кобулҷонов, убури заминӣ аз марзи ду кишвар танҳо тавассути гузаргоҳи Тирмиз ки ҳоло ҳам баста боқӣ мемонад имконпазир аст. кӯчонидани шаҳрвандони дигар давлатҳо аз Афғонистон тавассути O'zbekiston тавассути ҳавопаймоҳо сурат мегирад. маълум аст ки олмон сокинони худро тавассути парвозҳо аз Тошкент мекӯчонад. Полша бошад тариқи фурудгоҳи Навоӣ ва Венгрия бо фурудгоҳи Бухоро интиқол медиҳад. намояндаи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии O'zbekiston гуфт, ҳар гуна кӯшиши убури сарҳад новобаста аз сабабҳояш тибқи қонунгузории ҷумҳурии O'zbekiston пахш карда мешавад. Кобулҷонов таъкид кард ки кишвар нақша надорад ки ба умури давлати ҳамсоя мудохила кунад. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба интиҳои барнома. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби асор
барои имрӯз санаи 31 августи соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон имрӯз ҳаво дар шаҳри душанбе офтобӣ буда ҳарорати ҳаво аз 19 то 34 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри хуҷанд офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 20 то 33 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри панчакент офтобӣ буда ҳарорати ҳаво аз 17 то 34 дараҷа гармӣ пешгӯӣ карда мешавад. бонки миллии тоҷикистон қурби размии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муқаррар кардааст. 1 доллари амрикоӣ 11 сомонию 32 дирам, 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 35 дирам, 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 36 дирам, 100 сӯми ӯзбекистон баробар аст ба 1 сомонию 63 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танисияту некном бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.